لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني. Salom do'xtaro, xushomded ba kanali Amina Pazanda. Imroz با طلب و درخواست شما بیسکویت کراسنی برخط آماده کردم. محصولات لازمه رو در زیر اکران میگذارم. تخم 3 دانه، شکر 180 گرم. خوش را آمیخته کرده میگیریم. برای این بیسکویت میکسر لازم نیست. میتوانید با یاردم وینچیک تیار کنید. به یک طرف میگذاریم. اکنون به علاوه ایدیش دخترا 180 گرم جرغات یا کیفیر магазин, 120 грамм подсолнечное масло, яъне равғани семечка. Красный пищевой краситель духтаро, Крida Decor 07 истифода бурдам, 1,5 қошуқи майда. Хушро ин масламонро низ омехта карда мегирем. Омехта ки карда шудем духтаро, ба тухуму шакаре ки пеша ки тайёр карда будем, ба ин масламо омехта мекунем. Хушро латзада баъдан ҳамроҳ мекунем ордро. Мана бинед чӣ хел хушро рангош омехта шуд. Акнун 280-300 грамм орд, какао порошок 5 грамм, разрихлитель духтаро 1 қошуқчи майда пур карда аз элак мегузаронем духтаро. Ҳама вақт ордатонро аз элак гузаронед. хушро омехта мекунем баъдан то ки қабатош камочка шуда курӯла зада, яъне намонад. мана духтаро омехта карда гирифтем. акнун чӣ хел ки мебинед хамирамо тайёр. Анем хел хушро суюқи ғафсиш бояд ҳамин тавр тайёр шавад. пеша ки формамо тайёр кардагӣ духтаро, мана размери форма 22 сантиметр. боз як қабати дигар фольга печонда нишон медиҳам духтаро. агар ки ҳам хел форма истифода баранаган, албатта 3-4 қабат фольга печони духтаро маҳкам карда то ки тагаш кушода нашавад. ва пеш аз хамири бисквитро ба қолаб гузоштан, албатта таги қолаба листи тафдонамоя мегузорем то ки гирифтанамо мушкил нашавад формаро. мана духтаро формамо тайёр. акнун хамири бисквитро мегузорем ва дар ҳарорати 150 градус 50-60 дақиқа ба тақрибан пухта мегирем духтаро. баъд аз пухтани бисквит бояд боз 10 дақиқа дигар дар тафтон меистад. баъдан аз тафтон берун мекунем. мана чӣ хел ки мебинед духтаро, бисквитамо тайёр. камтар хунук шавад, баъдан аз қолаб берун мекунем. бисквит хунук ки шуд духтаро, акнун ба қисмҳо ҷудо мекунем. мана қабатоша бинед чӣ хел мулоим воздушни тайёршудагӣ хеле бо маҳсулотҳои дастрас омода мешавад духтаро. албатта тайёр карда бинед. ногуфта намонам духтаро, канали нав кушодагӣ. умедворам каналамро низ дастгирӣ мекунед. Амина Гурман. силкаи каналро таги ҳамин видеова мегузорам духтаро. албатта даромада ба каналимо обуна шуданро фаромӯш накунед. ба наздикӣ ин канали Амина Пазанда маҳкам шуданаш мумкин духтаро. албатта бо дастгирии шумо каналимо пеш мерад. агар рецепти мо ба шумо писанд омада бошад, фикру дархостҳои худро дар зери комментария гузоред. албатта интизорам. то видеороликҳои оянда хайр, дар паноҳи худо бошед. ما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني. ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز. فإذا